қосимҷомарт Тоқаев, раиси ҷумҳури Қазоқистон, пас аз дидору мулоқоташ бо Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, гуфт, амнияти минтақа пас аз хуруҷи нирӯҳои эътилоф аз Афғонистон як мавзӯи аслии баррасӣ бо ҳамтои тоҷикаш буд. Особое внимание мы уделили актуальным аспектам обеспечения стабильности, безопасности в регионе. ما با موضوع تأمین آرامی و امنیت منطقه توجه خاص ظاهر کردیم. آسیای مرکزی خانه عمومی ما است. امروز بدون واهمه می شود گفت که تقدیر منطقه ما حل شده ایستاده است. در جهان مقاومت میان بازیگران اصلی در حال افزایش است. اقتصاد جهان در وضعیت ناآرام قرار دارد. وابسته به پاندمیا نااستواری های سرتاسری می افزاید. موضوع های تروریسم و اکستریمیسم، قاچاق مواد مخدر، جنایتکاری ترانسمیلی و وضع بد امنیتی در افغانستان نگران کننده باقی میماند. Транснациональной преступности вызывает беспокойство тяжелое положение дел в Афганистане. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, низ гуфт, бадшавии вазъи амниятии Афғонистонро мушрикофона зери назар доранд. ба қавли ӯ, зеро пас аз хуруҷи нерӯҳои эътилоф аз Афғонистон, вазъи амниятӣ дар ин кишвари ҳаммарз бад пешгӯӣ мешавад. Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин Қазоқистонро аз ҳамкорони аслии тиҷоратии Тоҷикистон унвон кард ва гуфт, бо вуҷуди пандемияи коронавирус дар як соли ахир ҳаҷми гардиши мол бо ин кишвар боло рафтааст. В последние годы Казахстан прочно утвердился на втором месте среди основных внешнеэкономических партнеров. سالهای اخیر قزاقستان در میان همکاران خارجی اقتصادی تاجیکستان مطمئنانه به مقام دوم رسیده است. قزاقستان به طور سنتی یکی از وارد کنندگان اصلی غله‌دانه، آرد، گاز مایع و محصولات نفتی به بازار تاجیکستان محسوب می شود. گردش مال میان کشورهای ما در سال گذشته صرف نظر از پاندمیا تقریبا به مرز 1 میلیارد دلار رسید. За прошлый год, невзирая на пандемию, составил почти 1 миллиард долларов. дар интиҳои дидору мулоқотҳо ҷониби Тоҷикистону Қазоқистон дар бахши равобити хориҷӣ, мубориза бар муқобили маризии сил, дар бахши фарҳанг, саноат, инноватсия ва татбиқи тарҳҳои муштарак оид ба таъсиси низоми тақсимоти молҳо, созишномаҳо ва санадҳои ёддошти тафоҳум ба тасвиб расониданд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.